Сархати хабарҳо. Даҳҳо муҳоҷири тоҷик аз асорати пулиси рус раҳо шуданд. Сафир гуфт, ба толибон пулро бар намегардонанд. Ва сипоси Путин ба сохтмончиён. Салом, бинандаҳои азиз, ба барномаи Навиди бомдодӣ хуш омадед. Ман Шаҳлои Абдуллоҳ то 10 дақиқаи дигар шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, бо сафари корӣ ба шаҳри Исфара рафтааст. Манобеъ аз ҳукумати шаҳри Исфара дар тасдиқи ин хабар гуфтанд, ки раиси вилоят зимни сафараш аз чанд қисми ҳарбии мустақар дар дохили шаҳр ва ҷамоати Чоркӯҳ боздид намудааст. Ин сафар дар ҳоле сурат мегирад, ки шаби 22 декабр тахминан соатҳои 10 хонаи як сокини деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳи Исфара аз сӯи қирғизҳо мавриди тирборон қарор гирифт. Дар натиҷаи тирпаронии ҷониби қирғизҳо тирезаҳои манзили зисти Муҳаммадҷон Довудов, сокини деҳаи Сомониёни Исфара, шикаста ва дару деворҳояш сурох шуданд. Сафорати Тоҷикистон дар Русия ба 133 муҳоҷири тоҷике, ки дар боздоштгоҳи муваққатии Сахароваи шаҳри Москав қарор доранд, шаҳодатномаи бозгашт таҳия кардааст. Интизор меравад, онҳо рӯзҳои наздик ба Тоҷикистон баргарданд. Дар хабарномае, ки сафорат дар сомонаи расмияш навиштааст, ба шаҳрвандони Тоҷикистон як миқдор маводи ғизоӣ, либос ва дигар маҳсулоти мавриди ниёз дода шудааст. Сафорат менависад, ки шиносоӣ бо шароити боздоштгоҳҳо, ҳуҷҷатгузорӣ ва ба Тоҷикистон фиристодани шаҳрвандони муваққатан боздошт гардида дар дигар шаҳру вилоятҳои Русия низ идома дорад. Муҳаммад Зоҳири Акбар, сафири Афғонистон дар Тоҷикистон, ба сафорат ворид гардидани ҳудуди 800 ҳазор доллареро, ки ҳукумати толибон иштибоҳан ба сафорат интиқол доданд, таъид кард. Ӯ гуфт, толибон ҳақ надоранд баргардонидани ин маблағро талаб кунанд ва аз ин хотир ин маблағҳоро бар намегардонанд. Ба таъкиди ин сафир, сафорати Афғонистон як идораи расмии кишвари Афғонистон аст ва аз ин рӯ маблағҳои мутафовите ба ин ҷо сарозер мешаванд ва толибон ҳақ надоранд суолҳое дар ин замина бикунанд. Баҳси 800 ҳазор доллари воридшуда ба сафорати Афғонистон дар Душанберо хабаргузории Пажвоки Кобул расонаӣ карда буд. Ба навиштаи ин хабаргузорӣ, дар охирин рӯзгори ҳукумати Ашраф Ғанӣ ба суратҳисоби сафорати Афғонистон дар Душанбе саҳван 786 ҳазор доллар ҳавола шудааст, ки акнун толибон бо ирсоли номае хостанд ин пул дубора ба Кобул бозпас ҳавола шавад. Хабаргузорӣ навиштааст, ки ин пул огоҳона ворез ва аз ҳисоби бонкии сафорат гирифта шудааст. Додситони кулли Қирғизистон қарори гурӯҳе аз оқсақолонеро ғайриқонунӣ номид, ки амр доданд хонаводаи як марди муттаҳам ба таҷовуз аз деҳа ронда шавад. Дар ин кишвар то кунун додгоҳи оқсақолон амал мекунанд, ки аз пирамардону афроди мӯътабари деҳа ташкил ёфтааст. Аммо ҳоло ин амри онҳо нигарониро ба бор овардааст, ки оқсақолон ба истилоҳ аз ҳад гузаронидаанд. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Қазияи талоши таҷовузи як духтар таваҷҷӯҳи зиёдеро ба додгоҳи оқсақолон дар Қирғизистон равона кард. Оқсақолон дар ин ҷо амр доданд, хонаводаи Нурлан, марди муттаҳам ба таҷовуз, аз деҳа ронда шавад. Ман намегӯям, ки ба Нурлан раҳм кунанд, ба кӯдакони ман раҳм кунанд. Охир худашон ҳам кӯдак доранд. Муттаҳам ба талоши таҷовуз дар боздошт аст ва тафтиш идома дорад, вале додгоҳи оқсақолон ҳукми хешро содир кардааст. Ба мардум вақт лозим аст, ки бубахшанд. Ҳоло талаб доранд, ки оила деҳаро тарк кунад. Ин қарори сахти оқсоқолон аст. Қарорашон дигар қабул шуд. Ҳар як деҳа қонуни нонавиштаи худро дорад. Ман намегӯям, ин қарор дуруст ҳаст ё не, аммо онро иҷро мекунанд. Дар Қирғизистон соли 2002 ба додгоҳи оқсақолон иҷозаи расмӣ доданд ва он аз 50 шахси мӯътабари деҳа ташкил меёбад. Додгоҳҳои оқсақолон ҳамзамон бо низоми додгоҳӣ маъмулӣ амал мекунанд ва солҳои ахир фаъолтар шуданд. Соли 2015 10 ҳазор парванда ва соли 2018 65 ҳазор парвандаро баррасӣ карданд. Парвандаи таҷовуз ин нигарониҳоро барангехт, ки додгоҳҳои оқсақолон аз салоҳиятҳояшон фаротар мераванд, зеро бар асоси қонун ҳақ доранд фақат дар тақсими моликият ва ҷанҷолҳои оилавӣ дахолат кунанд. Таҳқиқоти гуногун нишон доданд, ки зӯроварӣ ба зан дар Қирғизистон зиёд шудааст. Дар ин ҳодиса ҷабрдида духтари 16 солаест, ки ӯро барои муолиҷаи захмҳо ва кӯмаки равонӣ ба шифохона бурданд. Муовини ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Қирғизистон гуфтааст, мардуми деҳа аз кори мақомоти интизомӣ норозӣ буданд, вале оқсақолон ҳам ҳаққи дахолат ба ин парвандаро надоштанд. Осон ва дастрас. Хабарҳои навро аз канали телеграми Радиои Озодӣ пайдо кунед. Владимир Путин, президенти Русия, зимни нишасти солонааш аз сохтмончиён изҳори сипос кард ва гуфт, ки дар соли 2021 дар Русия беш аз 80 миллион квадрат метр бино сохта шудааст. Ин нишондиҳанда ба гуфтаи ӯ рекордӣ аст. Дар сохтмонҳои Русия ҳазорон тоҷик кор мекунанд, ки аз шароити бад бархурдоранд. Солҳо боз Русия ҳеҷ коре барои беҳбуди вазъи муҳоҷирон анҷом намедиҳад ва баръакс хабарҳои нақси ҳуқуқи муҳоҷирон аз ин кишвар бештар мешавад. Агар умр вафо мекард, пагоҳ Худойназар Асозода, пажӯҳишгари саршиноси адабиёти тоҷик, ки солҳо дар донишгоҳҳои Тоҷикистон тадрис кардааст, 80 сола мешуд. Вай 25 декабри соли 1941 дар деҳаи Мумаии ноҳияи Балҷувон таваллуд шуда, 18 феврали соли 2014 дар Душанбе дар пайи бемории қалб даргузашт. Соҳибназарон асарҳои вай ба мисли Сотим Улуғзода ва фоҷиаи ӯ, Абулқосим Фирдавсӣ дар шинохти Сотим Улуғзода, саргузашти устод Лоҳутӣ ва ғайраро мондагор медонанд. Академик Носирҷон Салимӣ дар суҳбат бо ҳамкорам Искандари Фирӯз гуфтааст, Худойназар Асозода дар пажӯҳишҳояш тавонистааст паҳлӯҳои то ҳол пӯшидаи адибон Садриддин Айнӣ, Абдулқосим Лоҳутӣ ва Сотим Улуғзодаро таҳқиқ ва дастраси ҷомеа кунад. Он кас ҳамчун адабиётшинос, воқеан ҳамчун олими адабиётшинос бисёр ҷасорати илмии комил доштанд ба масъалаҳое ки даст нахӯрда ва масъалаҳое ки мушкилотҳои зиёде дар заминае ки дар замони шӯравӣ пайдо шуда буд, дар ҳаллу таҳқиқи он масъалаҳо хеле ҷасорат доштанд. Бахши як рӯзи таърихро дар таҳияи ҳамкорамон Хиромон Бақозода ҳамроҳ мебинем. 24 декабри соли 1932 сохтмони роҳи мошингарди Душанбе Қурғонтепа анҷом шуд, ки масофаи беш аз 100 километр роҳ миёни пойтахт ва ҷанубро бо як шоҳроҳе пайванд дод. Ин қитъаи роҳ яке аз чандин тарҳи сохтмонии муҳими солҳои пеш аз ҷангии 1930 дар Тоҷикистон буд, ки ба хотири дар оянда сохтани роҳҳои оҳан бунёд шуд. Дар умум дар даҳсолаи аввали ҳукумати шӯравӣ дар Тоҷикистон роҳҳои мошингарди Душанбе Тошканд, Душанбе Қурғонтепа Ҷиликул ва Душанбе Хоруғ сохта ба истифода дода шуданд. Соли 1927 маҷаллаи адабию фарҳангии Садои Шарқ таъсис шуд, ки моҳи декабр зодрӯзи онро таҷлил мекунанд. Ин маҷалла солҳои аввал дар Самарқанд бо номҳои дигаре мисли Барои адабиёти социалистӣ ва Раҳбари дониш чоп мешуд. Бо вуҷуди ин ки маҷалла таҳти сензураи ҳукумати шӯравӣ ба нашр мерасид, матолиби илмиву адабии онро дар бедории миллӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳангии тоҷикон муҳим арзёбӣ мекунанд. Ин маҷалла баъдан пойгоҳи муҳими муаррифии нахуст асарҳои адибони маъруфу ҷавони тоҷик гардид. 24 декабри соли 1942 Ҷӯрабек Муродов, ҳунарманди мардумии СССР таваллуд шудааст. Ӯ яке аз маъруфтарин ҳунармандони тоҷик аст, ки дар баробари овозхонӣ даҳҳо оҳанг офаридааст. Аз хонандаҳои маъруфи жанри шашмақом буда, баробар бо ин сурудҳои замонавӣ ҳам иҷро кардааст. Дар муаррифии ҳунари тоҷик дар хориҷ аз Тоҷикистон, аз ҷумла Исроилу Иёлоти Муттаҳидаи Амрико фаъолона иштирок мекунад. Бонки миллӣ қурби асъорро барои имрӯз чунин таъин кардааст: 100 доллар 1130 сомон ва 1000 рубли русӣ 153 сомону 60 дирам аст. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. Истироҳати хуб дошта бошед ва Худо нигаҳбонатон.